барака буданаш дар кор. барое ки барака бошад одам тозакория ёд гирифтан дар кор. даруну берун як шуданаш дар кор. дил бо забон. як чиз дига мегум шумо ба ман доимо фикр мекунам чи ба ризқи мардуми ҳамин тоҷик кам шудагӣ барин массави халқ чи ба ризқи мардуми мо худага камшудагӣ барин дилаш бо забонаш як нест. нигоҳ кунед кор бисёр мекунад бараки кораш нест бечора меҳнати бисёр мекунад ник результаташ мизерни чаро ҳакум ҳамчун рӯшинос ба равоншинос бисёр чизҳоша омӯхтагӣ ҳастам якум бисёраш дурӯғгӯ фаҳмо ин гапи ман шӯхӣ нест дурӯғ дуюмаш якдигариш ба бахил ризқа худо метиҳад бахилӣ кардан дар кор не вақте ки шумо дидед ки як кас кораш пеш мерад фақат дуо кардан парвардигор вай ба додӣ боз зиёдтар тие ман бам тие хурсанд шудан дар кор ман шумо бинам ки муваффақ шед ман хурсанд шудам дар кор чи ба шумо муваффақ шудед бо як ҳамсоям муваффақ шуд бо як хешам уже шумо 5 кас шудед як рӯз на як рӯз манам муваффақ мешавам чи ба ки ман қабати шумо ба муваффақ одамо бастам бале ин чиз беҳад зарур ҳамин муҳит баъд сеюмаш ин ки ҳаққи якдигархӯрӣ бисёр одам бояд ки ҳаққи якдигараш ба награсад худотарсӣ фақат намозхунӣ ба нест фақат ришдорӣ ба нест фақат масҷидравӣ ба нест худотарсӣ инсони бузург шуданай ки вақте ки шумо ҳеҷ кас намебинад шумо аз кори бад даст мекашед ҳеҷ кас намебинад ба ғайр аз шумо худованда шумо дидан наметавед неки шумо ҳамон кори бада намекунед чизи каса намерасед бахилӣ намекунед касба дарун тоза буданаш дар кор дарун берун як шуданаш дар кор мардуми мо ҳамин хел карда гуфта тарбия кардан мо дар кор ташаккур баъд бараки кор мешавад ташаккур ва идомаи мантиқии ҳамин суханони шумо масалан шумо дар боба гуфтед ки ҳаст нафаре ки 20 сол ҳаст ё 40 сол ҳаст кор мекунад муваффақ намешавад